ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. дар ин лаҳза ҳам мехоҳам ба саволҳое ки алҳол омаданд ҷавоб гардонам. оғоз мекунем. таъбири хоб одами зиндаро мурда хоббинӣ, барош гирьякунӣ чӣ таъбир дорад? агар наздикони шумо ки воқеан зиндаанд дар хоб бимиранд, тақдири онҳо ба дарозумрӣ подош хоҳад гирифт. ассаломака. садои мусиқӣ дар хоб чӣ таъбир дорад? агар ту садои мусиқӣ мешнавӣ, фардо барои ту ахбори навин дар хусуси хӯрданиҳои лазиз чикор мекунад, маълумот меояд. саволи дигар пурсидааст, ҷанг дар хоб чӣ таъбир дорад? ҷанг дар хоб нишонаи он аст ки нархи маҳсулот қимат мешавад. рафту дар хоб сокинони шаҳр байни худ ҷанг мекарда бошанд, ин маънои онро дорад ки нархи маҳсулоти ниёзи аввал боло меравад. саволи дигар, шарм изо кашидан пурсидааст, дар хоб чӣ таъбир дорад? шарм, ҳаё, хиҷолат дар хоб нишонаи худдорӣ намудан аз амалҳои номатлуб, имони мустаҳкам ва маблағи пулӣ аст. баъзан шарм дар хоб маънои бароҳирост ҳидоят гаштани шахси гунаҳкорро дорад. ин буд саволҳое ки дар комментария ягон соат пеш омада буданд. мо ҷавоб гардодем. воқеъ сарбаланду пирӯз, хонаобод бошед.